ملت تاجیک ملت فرهنگی مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба раиси ҷумҳурии исломии эрон муҳтарам масъуд пизишкиён барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд ки дар он аз ҷумла омадааст. ҷаноби олӣ, бо камоли таассуф ва андӯҳи амиқ خبر شهادت راهبر عالی جمهوری اسلامی ایران آیت الله سید علی خامنه‌ای و جمعی از مسئولین دولتی و فرماندهان را دریافت کردیم. با عرض مراتب تسلیت به ملت شریف و سربلند ایران، بنابراین تلفات بزرگ می‌خواهم بر نقش ماندگار شهید آیت الله سید علی خامنه‌ای در رشد روابط همه‌جانبه و سازنده تاجیکستان و ایران و تحکیم همکاری‌های دو ملت باستانی و تمدن‌آفر تأکید نماید. در این ایام فاجعه‌بار برای مردم و کشور برادر ایران غمشریکی مردم تاجیکستان را ابراز نموده از درگاه خداوند منان برای همه آن شهیدان که در جوار رحمت الهی جای گرفتند غفران ابدی و برای همه پیوندان عزیز آنها صبر جمیل در این مصیبت جانکاه مسئلت دارم. штараки давлат ба бахши хусусӣ ва пешниҳоди имтиёзу имкониятҳои мусоиди соҳибкорӣ ва сармаягузорӣ ба рушди саноати тоҷикистон замина гузошт. соли 2025 истихроҷи маъдан афзоиш ёфта, ҳаҷми истеҳсоли он нисбат ба соли 2024 бо нархҳои муқоисавӣ 36.2%-ро ташкил дод. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамо. соҳаи саноати истихроҷи тоҷикистон бо назардошти омилҳои гуногун аз ҷумла омилҳои географӣ маҳаки иқтисодиёти кишвар ба ҳисоб рафта, дар атрофи он ҳалқаҳои навини истеҳсолӣ ташаккул меёбанд ва ин бахш дар сохтори иқтисодиёт ва саноат аз ҳама муҳимтарин ба шумор меравад. соли 2025 дар саноати истихроҷи маъдан ба маблағи зиёда аз 20 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шудааст ки ҳаҷми истеҳсол нисбат ба соли 2024 бо нархҳои муқоисавӣ 36.2% зиёд аст. саноати истихроҷ яке аз самтҳои ҳасосии соҳаи саноат ба ҳисоб рафта, бо дар назар дошти захираҳои табиӣ ин соҳа дар ҷумҳурии тоҷикистон сол аз сол афзоиш ёфта истодааст. асосан афзоиши истеҳсолот аз ҳисоби истихроҷи маъданҳои филизӣ, ангишт ва ҳар гуна каднанои фоиданок ба амал омад ва ҳиссаи ин соҳа дар сохтори маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ наздики 30%-ро ташкил дода, дар соли 2025 беш аз 20 миллиард сомониро ташкил додааст ки рушди он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба андозаи 36.2%-ро ташкил додааст. афзоиши суръати рушди саноати истихроҷи маъдан аз рӯи намудҳои маҳсулотҳои истеҳсолӣ нисбат ба соли 2024 аз ҳисоби истихроҷи ангиштсанг ва бур 10.6%, нафти хом ва гази табиӣ 1.6 баробар, маъданҳои филизӣ 36%, ҳар гуна канданиҳои фоиданок 30.3% мушоҳида мегардад. ҳаҷми истеҳсолот дар саноати коркард бошад дар ин давра ба 34 миллиарду 595.4 миллион сомонӣ расидааст.
صنعت کارکرد نیز یکی از ساحه‌های کلیدی ساحه صنعت به حساب رفته. حصه آن در ساختار و مجموع محصولات صنعتی بیش از 52% را تشکیل نموده ایستاده است. عامل اساسی افزایش این ساحه اساساً از حساب رشد ساحه صنعت خوراکوری، صنعت نساجی، صنعت ماشینسازی و دیگر ساحه‌ها به عمل آمده است. حجم استحصال محصولات صنعتی عموماً در ساحه کارکرد 10.5% زیاد شده است. سرعت، صفت و نتیجه در پرتو سیاست سازنده و بنیادکارانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کارهای آبادانی و سازندگی در کشور جریانی تازه دارد. امروز بنیادکاری تنها شعار نیست، این عمل رشد و آینده درخشان است. لباس ملی معرفی‌گری فرهنگ، سنت و هویت ملی. هر نقش و نگار، هر رنگ و هر جزئیات آن صحیفه از تاریخ پرغناوت خلق ما را بازگو می‌کند. لباس ملی پیوند گذشته با امروز. با تولید نیرو از آب وابستگی از منبع‌های گران کاهش یافته، تأمینات استوار اهالی و کارخانه‌ها مکمل می‌گردد. صرفه‌کاری ثمره‌ناکی و رشد استوار قدم به سوی فردای آباد. سبزگردانی فرهنگ مسئولیت‌شناسی و محبت به طبیعت را در جامعه تحکیم بخشیده برای نسل‌های آینده محیط سالم و آباد فراهم می‌آورد. با یک درخت یک قدم به سوی محیط پاک و زندگی سالم. آمادگی به موسم نو، نمایش تکنیک‌های کشاورزی، سطح آمادگی خواجگی‌ها و معرفی امکانیت‌ها در ظفرآباد. شرح این و دیگر خبرها در نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار. گروه کاری نمایندگان ریاست агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб бо ҳадафи таъмини истифодаи самараноки нерӯи барқ ва пешгирии ғайриқонунии он дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон корҳои санҷишӣ ва чорабиниҳои маърифатӣ гузаронида шуд. аз натиҷаи санҷиш ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. инак таҷҳизоти озмоишгоҳи санҷиши мехсутуну асосҳои бино ва иншооти корхонаи воҳиди давлатии ташхисгари раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозии кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баъд аз санҷиши муваффақи даҳҳо иншооти минтақаи хокҳои фурӯнишини шаҳри Душанбе ба вилояти Хатлон низ бурда шуд. мутахассисони ин озмоишгоҳ фаъолияти хешро дар як иншооти стратегии дигар бунёди пули автомобилгард аз болои дарёи Ёхсу дар ҳудуди ноҳияи Восе идома доданд. ба хотири таъмини устувории мехсутунҳои ин пул ки бо дарозии 100 метр ва паҳноии 14 метр дар ҳудуди шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Кӯлоб Дарвоз Қулма дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта мешавад, санҷиш дар он тибқи талаботи меъёрҳои пазируфташуда ба роҳ монда шуд. солҳои охир бо зиёд шудани шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиётӣ ва зиёд шудани борҳои ҳисобӣ бояд ки мо таҳкурсиҳои пулҳоро низ мустаҳкам кунем. бинобар ҳамин мо дар таҳкурсии пулҳо истифодаи мехсудонҳоро ба роҳ мондем. дар ин ҷо пули сохташаванда бо дарозии 100 метр ки иборат аз 4 такягоҳ мебошад ва ҳар як такягоҳи он 2 та канорӣ ва 2 та мобайнӣ мебошанд. такягоҳи канорӣ дар зери такягоҳи канорӣ дарозии мехсудонҳо 18 метр ва дар такягоҳи мобайнӣ дарозии мехсудонҳо 24 метр ба инобат гирифта шудааст. ҳангоми санҷиш мо муайян мекунем ки мехсудони мо ҳамон бори ҳисобиро мебардорад ё не. агар зиёда аз 4 сантиметр фуруравӣ ба инобат гирифта шавад, аллакай мехсудони мо кор намекунад. бинобар ин бояд ки фуруравӣ то 4 сантиметр бошад. мутобиқи стандартҳои қабулшуда мехсутунҳои асосии иншоот зери фишори баланд гузошта шуд. дастгоҳу таҷҳизоти муосири дақиқияташон баланд, қобилияти борбардорӣ ва тобоварӣ ба ҳолатҳои фавқулодаро мушаххас месозанд. мехсутунҳое ки дар лоиҳа таҳризӣ шудагианд аз ҷониби мутахассисони озмоишгоҳи мехсутунҳои раёсати экспертизаи давлатӣ санҷида баромада мешавад. борбардорӣ барои санҷиш як мехсутун баробари 560 тонн мебошад.
бо дарки муҳимияти гузаронидани санҷиш ҳангоми истифодаи мехсутун дар мавзеи хокҳои фурӯнишин дар иншооти баландошиёна ва роҳу пулҳо дар саросари мамлакат дархости истифодаи дастгоҳу таҷҳизоти озмоишгоҳи санҷиши мехсутуну асосҳои бино ва иншоот аз тарафи ширкатҳои сохтмонӣ ва фармоишгарон беш аз пештара рӯ ба афзоиш дорад, чунки ширкатҳои сохтмониву пудратчӣ талош мекунанд то устувории иншооти бунёдшаванда аз зербино таъмин шуда садсолаҳо барои миллату давлат хизмат кунанд. дар ноҳияи масҷоҳ аз ҳисоби буҷети давлатӣ саҳмгузории дастҷамъонаи аҳолию соҳибкорон сохтмони биноҳои таълимию томактабӣ бунёд мешавад. дар марказ ва ҷамоати деҳоти ноҳия сохтмони 4 муассисаи томактабӣ идома дорад ки дар оянда барои фарогирии 1000 кӯдак имконият фароҳам мегардад. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи масҷоҳ бо назардошти талаботи замон беҳтар намудани сифати таълиму тарбия раванди бунёди биноҳои нави таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ ва кӯдакистон вусъат доранд. аксари биноҳои таълимӣ дар ноҳияи масҷоҳ ки 20 то 50 сол қабл сохта дар истифодаанд барои ҳамон давра ки шумораи хонандагон кам буд мувофиқат мекард ва айни ҳол бо ташкили маҳаллаҳои нав зиёд шудани аҳолӣ талабот ба ҷойҳои нишаст афзоиш ёфтааст. бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят дар маҳаллии ганҷободи ноҳияи масҷоҳ сохтмони бинои нави муассисаи томактабӣ идома дорад ки аз рӯи лоиҳа барои фарогирии 240 нафар кӯдакон пешбинӣ гардидааст. дар маҳаллии деҳқонободи ҷамоати шаҳраки бӯстон аз тарафи идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд бинои нави муассисаи таълимии рақами 14 бунёд карда мешавад ки барои фарогирӣ то 800 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. дар ин бино низ бинокорон бо истифода аз масолиҳи сохтмонии корхонаҳои ватанӣ корҳоро пеш мебаранд ва оянда бо мавриди истифода қарор додан бинои нав барои насли наврас шароити таълим мутобиқ ба замони муосир фароҳам мегардад. дар маҳаллии боғи ҷамоати деҳоти палдорак бинои лоиҳавии муассисаи таълимии рақами 46 пурра аз ҳисоби ҳашари аҳолӣ ва дастгирии мақомоти маҳаллӣ сохта мешавад. бо ҳашари дастаҷамъии саҳмгузории соҳибкорон бинои сеошона қомат афрохта оянда барои 800 нафар хонанда дар ду баст шароит муҳайё мегардад. сокинои маҳалли ахедес дӯстӣ таслим гирифтанд ки ҳамин мактаби сеошонаро бо тарафи ҳашар бунёд карда истодаем. модарам мирзоева шоҳзодамо пули ҳаҷи фарзишона пурра барои мактаб додан бо як майдончи варзиширам карда истодаем. дар ҷамоати деҳоти обурдон бошад сокинони маҳал тасмим гирифтанд ки бинои иловагӣ дар назди кӯдакистони рақами 5 сохта барои фарзандон кӯдакон насли ояндаи кишвар шароити беҳтар фароҳам оранд. дар оғоз тасмим он буд ки бинои кӯдакистон дуошона ва барои то 180 нафар кӯдакон сохта шавад. аммо бо кӯмаку мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ҳавасмандии аҳолӣ бино сеошона ва барои фарогирии то 320 нафар кӯдакон бунёд карда мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ тариқи ҳашари дастаҷамъии аҳолӣ идома дорад. корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд ки имрӯз мардум бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ бо ифтихор аз сиёсати пешвои муаззами миллат барои ободонии кӯдакистон саҳми арзандаи худро гузошта истоданд ва имрӯз мо ба 7 ҷамоати ноҳияи масҷоҳ назар мекунем ки мардум корҳои сохтмонӣ аз ҷумла роҳсозӣ, кӯдакистон, мактаб ва дар ҳама самт албатта фаъол ҳастанд. дар маҷмӯъ дар ноҳияи масҷоҳ сохтмони 5 бинои нави таълимӣ ва чандин синфхонаҳои иловагӣ идома дорад ки имсол барои таҳсили бештар аз 3000 хонанда дар ду баст шароит фароҳам мегардад. ҳамзамон бо бунёди кӯдакистонҳои нав бо зиёда аз 1000 нафар кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд. ободонӣ дар маҳал дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома дорад. дар ин замина дар деҳаҳои дурдасти ноҳия муассисаҳои нави томактабӣ ва марказҳои саломатӣ бунёду ба истифода дода мешавад. гузориш дар ин хусус.
در برابر بنیاد انشاءات تعیینات اقتصادی در ناحیه شغنان ولایت مختار کوهستان بدخشان به ساختمان اینفراستراکچور ارزنده ساحه اجتماعی نیز توجه خاصه روانه کرده می شود، خاصتا در مرحله نو رشد و آمادگی ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت ها بنیاد مؤسسه های تا مکتبی و مرکزهای سلامتی ادامه واقعی دارد. در این روند در جماعت دهات ویر ناحیه شغنان ساختمان مؤسسه تا مکتبی با مرام ادامه داشته، آن برای فراگیری زیاده از 70 نفر کودک پیش بینی گردیده است. مطابق با معلومات مسئولین ساحه کودکستان مذکور باید تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی مورد بهره برداری قرار داده شود. اینچنین کارهای وصل و نصب چراغ‌ها در دهه ششم جماعت دهات ویر نیز جریان دارد. مورد به ذکر است که در جماعت دهات نوآباد نیز کارهای آبادانی با مرام دوام یافته. در اینجا با دستگیری صاحبکار محلی مرکز خدمت رسانی بنیاد می‌گردد. اینچنین در دهه کوله جماعت نوآباد ساختمان بنای مرکز سلامتی ناحیه شغنان نیز در جریان بوده. کارهای ساختمانی را جمعیت دارای مسئولیت محدود امیر حمزه به عهده دارد. لازم به یادآوری است که در دهه 13 جماعت دهات نوآباد ساختمان کودکستان دوام یافته. با مورد بهره برداری قرار گرفتن آن بیش از 70 نفر کودک به تربیت در شرایط زمانوی فراخوانده خواهد شد. مهیره طاهر، مبارکشاه رستم، ناحیه شغنان، اخبار. در تاجیکستان 98% نیروی برق از منبع‌های برقرار شونده انرژی یعنی با استفاده از نیروی آب استحصال گردیده. کشور ما از روی فایز استحصال انرژی سبز ششم کشور پیشرفت سیاره می باشد. حالا در ناحیه‌های منطقه را 6 نیروگاه برقی آبی فعالیت داشته. در سال‌های نزدیک بنیاد 21 نیروگاه‌های خرد برقی پیش بینی شده است. گزارش در این خصوص. تاجیکستان در عرصه بین المللی یکی از کشورهای تطبیق کننده اقتصادیات سبز محسوب یافته. از لحاظ استفاده منبع‌های تجدید شونده انرژی در قطار 6 مملکت پیشرفت سیاره قرار دارد. زیرا 98% برق اساساً توسط نیروگاه‌های آبی استحصال می‌شوند. این است که دوام سال‌های 1998-2013 در ناحیه‌های منطقه رشت و ناحیه سنگوار با استفاده از مبلغ‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر شریکان سرمایه‌گذار 21 نیروگاه‌های برقی آبی خرد بنیاد شدند تا تامینات اهالی کوهستان و کارخانه‌های فعالیت کننده با نیروی برق باز هم بهتر گردد. ساختمان نیروگاه‌های برقی آبی از موجود بودن ذخیره آب سرچشمه گرفته شروع از سال 1998 کارهای ساختمانی آغاز گردیده مرحله به مرحله از حساب مبلغ‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر برنامه‌های ساحوی نیروگاه گوناگون اقدار سنگیکر، ششغالان، فتح‌آباد، پیتاوکل 1، پیتاوکل 2 در ناحیه‌های رشت، نورآباد، تاجیک‌آباد و لخش بنیاد شدند. در برابر این از روی برنامه‌های پیش‌بینی شده حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر سرچشمه‌های سرمایه‌گذاری در ناحیه‌های کوهستان شماره نیروگاه‌های بنیاد شونده در سال‌های نزدیک به 57 عدد رسانیده می‌شود. زیرا برای ساختمان نیروگاه‌های خرد برقی منبع آب به قدر کافی موجود می‌باشد. تنها دوام سال‌های 2008 تا 2013 با استفاده از منبع‌های موجوده اقدار نیروگاه‌های برقی آبی بنیاد شونده زیاده از 6 مگاوات را تشکیل نمود. بنیاد 21 عدد نیروگاه برقی آبی در ناحیه‌های منطقه رشت از جمله دستاوردهای استقلال انرژتیکی کشور عزیزمان به شمار رفته. سهم این منبع‌های نورآفرین در تامین اهالی دهات و دیگر مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی با نیروی برق به خصوص در فصل زمستان خیلی هم نظررس می‌باشد. در برابر بی محدودیت استفاده بردن نیروی برق استعمال کنندگان و ساکنان ناحیه‌های منطقه رشت را ضرور است تا برای کم کردن تلفات برق و استفاده صرفه‌کارانه از تکنولوژی کم مصرف استفاده نمایند، زیرا اجرای این عمل به منفعت اقتصادی هر یک خانواده میباشد. در عرفه تجلیل روز مادر با ابتکار کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان واخوری با دانشجو دخترانی که طبق کوتای پرزیدنتی از ناحیه تاجیک‌آباد تحصیل می‌نمایند برگزار گردید. گزارش همکاران ما در خصوص.
аз ноҳияи тоҷикобод тибқи квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон 97 нафар ҷавонон ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар рохат гирифта ҳоло таҳсили илм менамоянд. аз ин шумора 43 нафарро духтарон ташкил медиҳанд ки ин нишон дод аз афзоиши таваҷҷӯҳи онҳо ба илмомӯзӣ ва самараи сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумат шаҳодат медиҳад. қобили зикр аст ки квотаи президентӣ ҳамчун яке аз тадбирҳои муҳими иҷтимоӣ барои дастгирии ҷавонони лаёқатманд бахусус аз ноҳияҳои дурдаст заминаи мусоид фароҳам оварда дар омода намудани мутахассисони баландихтисос саҳми назаррас мегузорад. дар арафаи таҷлили ҷашни фархудаи рӯзи модар бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи тоҷикобод вохӯрӣ бо донишҷӯ духтароне ки тибқи квотаи президентӣ таҳсил менамоянд баргузор гардид. дар чорабинии масъулини кумитаи кор бо занон ва оила намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва донишҷӯ духтарон иштирок намуда оид ба нақши зан дар ҷомеа ва аҳамияти таҳсили босифат мубодилаи афкор анҷом доданд. имрӯз ташаббуси наҷибе ки сарвари давлат барои духтарони дурдасти кӯҳистонӣ пешниҳод карданд инам бошад ба таҳсил фаро гирифтани духтарони дурдасти кӯҳистонӣ ба квотаи президентӣ мебошад. дар заминаи ин ташаббус духтарон метавонанд ки дар оянда мавқеи арзандаи хешро пайдо намоянд ва барои гулгулшукуфоии ватани азизамон хизмати худро расонанд. зимни суханронӣ таъкид гардид ки дастгирии духтарон дар самти таҳсил яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат маҳсуб ёфта барои баланд бардоштани мақом манзалати зан модар ва таҳкими мавқеи ӯ дар ҷомеа мусоидат менамояд. ҳамзамон зикр шуд ки ғамхорӣ нисбат ба ҷавонон махсусан духтарон дар меҳвари сиёсати созандаи роҳбарияти олии кишвар қарор дошта фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсил ва рушди ҳамаҷонибаи онҳо мин баъд низ идома хоҳад ёфт. чунин иқдомҳо бо таҳкими ҳисси ватандӯстӣ масъулиятшиносӣ ва ҷалби ҳарчи бештари духтарон ба илмомӯзӣ равона гарда барои тарбияи насли босавод худогоҳ ва соҳиб маърифат заминаи устувор фароҳам месозад. дар доираи чорабинӣ донишҷӯ духтарон бо тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ ва ҳавасманд гардонида шуданд. нақши занон дар тақвияту таҳкими худшиносии миллӣ таҳти ҳамин унвон дар шаҳри душанбе дар доираи таҷлили рӯзи модар чорабинии сиёсии фарҳангӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. чорабинӣ бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе доир шуд. таъкид гардид ки аслу ҷавҳари модарро муҳаббату самимият, покиву садоқат, латофату назокат, бузургию ҳашамат, файзу баракат ва шарофату нусрат ташкил медиҳад. зеро модар ягона мавҷуди бузургу муборак ва поку муқаддасе аст ки зиндагӣ аз нафаси гарму дилнавози ӯ сарчашма мегирад. имрӯз нақши занону бонувон дар рушди тамоми соҳаҳои кишвар хоса таҳкими фаъолияти ҳизби халқии демократии тоҷикистон арзишманд аст. ин ниҳоди мафкурасози ҷомеа дар тарғибу ташвиқи арзишҳои милливу маънавӣ ва ташаккул додани тафаккури зеҳнии шаҳрвандон нақши муассир дошта созандагию бунёдкорӣ ва расидан ба зиндагии пурсаодатро дар меҳвари фаъолияти худ қарор додааст. ҳизби халқии демократии тоҷикистон мактаби бузурги тарбияву ташаккули занону бонувони ватандӯсту матинирода ба ҳисоб меравад. гуфта шуд ки занону модарон ҳанӯз дар оғози даврони истиқлоли давлатӣ ба хотири ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои худ ва ба эътидол овардани вазъи кишвар талош варзида дар роҳи расидан ба сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ саҳми арзишманд гузоштанд. зикр гардид ки занон аз оғози соҳибистиқлолии мамлакат дар меҳвари сиёсати ҳукумат қарор доранд ва ҳукумати тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон дар ҳаёти ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. нақши зан дар ҷомеа аз оила манша мегирад, чунки зан фарзандонро дар роҳияи инсондӯстиву некбинӣ, ватандӯстиву худшиносӣ, ростиву росткорӣ, зебоипарастиву ҳақиқатнигорӣ тарбия намуда чун инсони комилбавоя мерасонад. саҳми занону бонувони соҳибҳунар дар эҳё намудану тараққӣ додани ҳунарҳои мардумӣ ва бо ҳамин роҳ муҳайё кардани ҷойҳои корӣ барои дигар бонувони хонашин басо арзишманду назаррас аст. бинобар ин масъалаи беҳбудии зиндагии занону духтарон ҳамеша дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад ва президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни баромаду вохӯриҳояшон ба масоили дастгирии занону бонувон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд.
امروز سروزیر کشور قاهره رسولزاده با مقصد افتتاح یک قطار انشاءات مهم اجتماعی و اقتصادی و شناسایی با رفت کارهای ساحل مستحکم کنی به منطقه کلاب ولایت ختلان سفر کاری انجام داد. گزارش همکاران ما. دوم март сарвазири кишвар қоҳир расулзода бо мақсади ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ва шиносоӣ бо вазъи корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ба минтақаи кӯлоби вилояти хатлон сафар намуд. нахуст дар ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ роҳи мошингарди деҳаи пахтаободи ноҳия ба истифода дода шуд. роҳи мазкур бо масофаи 3 километр ва паҳноии 5 метр дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ ва аҳолии деҳа бунёд гардидааст. иттилоъ доданд ки корҳои сохтмонӣ дар роҳ моҳи июни соли 2025 оғоз гардида буд. сипас дар маҳаллаи навбунёди фазл набии деҳаи тагноб бо иштироки сарвазири кишвар муассисаи таълимӣ ва бунгоҳи тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. маҳаллаи мазкур 148 хоҷагӣ дошта, бинобар мавҷуд набудани муассисаи таълимӣ хонандагон зиёда аз 3 километр роҳро тай намуда ба мактаб мерафтанд. муассисаи мазкур барои 240 хонанда дар як баст пешбинӣ шуда аз 10 синфхона иборат мебошад. бо синфхонаҳои фаннии компютерӣ, химия, биология ва физика низ таъмин мебошад. бунгоҳи тиббӣ бошад бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шуда бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз аст. бинои он аз 3 ҳуҷра ва иншооти ёрирасон иборат мебошад. дар идома сарвазири кишвар бо рафти корҳои сохтмонӣ дар зеристгоҳи барқии 110-35 ба 10 киловолта дар деҳаи меҳрвари ҷамоати чӯбек шинос шуд. тавре иттилоъ доданд зеристгоҳ дар доираи барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия барои солҳои 2026-2030 бо мақсади таъмини бемаҳдуди нерӯи барқ ба аҳолӣ ва корхонаҳои саноатӣ бунёд мегардад. иншооти мазкур аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ сохта шуда, барқ аз ноҳияи восеъ дар масофаи 14-15 километр интиқол дода мешавад. то ин давра корҳои тахту ҳамворкунӣ ва рехтани таҳкурсии зеристгоҳ ба анҷом расида, дар масофаи 3-15 километр ноқилҳо пайваст карда шуданд. инчунин дар ҷараёни сафар сарвазири кишвар қоҳир расулзода дар ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ бо ҷараёни корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар мавзеи сарбанди чӯбек то дидбонгоҳи саёд шинос шуд. тибқи иттилои масъулон мавзеъҳои хатарнок дар ин минтақа 25 километрро ташкил медиҳанд. ҳоло бо ҷалби техника ва коргарони маҳаллӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар чанд нуқта идома дорад. бо мақсади иҷрои корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ аз ҷониби агентии беҳдошти замин ва обёрӣ 10522 ва аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ 1485 тахтасанги оҳану бетонӣ сохта шудааст. сарвазири кишвар масъулонро вазифадор намуданд ки барои пешгирӣ аз офатҳои табиӣ ва саривақт ба анҷом расонидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ин мавзеъ тадбирҳои бетаъхир андешанд. дар идомаи сафар сарвазири кишвар дар шаҳри кӯлоб аз рафти корҳои сохтмонии бинои донишгоҳи инноватсия ва технологияҳои рақамии тоҷикистон дидан кард. иншооти мазкур дар маҳаллаи ориёно воқеъ буда аз 7 қисм иборат мебошад. ҳоло корҳои оҳану бетонӣ дар 5 қисми он ба охир расидааст. ба масъулин дастур дода шуд ки корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шаванд. ҳангоми боздид аз ҷамъияти саҳомии кушодаи кӯлоб таҷҳизот, ҷамъиятҳои дорои масъулияташон маҳдуди ваҳдат текстайл ва ресандаи кӯлоб ки таи чанд соли охир аз фаъолият боз мондаанд, дар назди роҳбарони онҳо ва масъулин вазифаҳои мушаххас гузошта шуд, то камбудиҳо бартараф ва пешрафти кор таъмин гардад. барои беҳтар намудани сифати маҳсулот ва истифодаи пурраи иқтидорҳои мавҷуда супоришҳои қатъӣ дода шуд. маврид ба зикр аст ки имрӯзҳо соҳибкорони сарбаланди кӯлоб дар ободонии ин шаҳри бостонӣ ҳиссаи арзанда мегузоранд. яке аз чунин нафарон хол муҳаммад одинаев мебошад ки корхонаи истеҳсоли хӯроки парранда месозад. сарвазири кишвар бо рафти корҳои сохтмонӣ дар корхонаи мазкур шинос шуд. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз коркарди 20 тонна маҳсулот мебошад ва барои 15 кас ҷои корӣ муҳайё мешавад. сипас дар деҳаи корези деҳоти зиракӣ сарвазири кишвар бо рафти корҳои сохтмонии лоиҳаи обтаъминкунӣ ва корези шаҳри кӯлоб шинос шуд. ҳамчунин қоҳир расулзода бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили дарёи оқсӯ шинос шуд. гуфта шуд ки 45-13 километри дарёи оқсӯ аз ҳудуди деҳаи хонаободи деҳоти даҳана мегузарад ки 25-13 километри он мавзеи хавфнок буда ба аҳолии шаҳр ва деҳоти даҳана, зиракӣ ва зарбдор хатар эҷод мекунад. баҳри пешгирӣ аз офатҳои табиӣ давоми солҳои 2024-2025
25 дар дарёи Ёхсу ба масофаи 3200 метр тахтасангҳои оҳану бетонӣ хобонида шуд ва дар ин самт боз корҳо идома дорад. Аснои сафар Қоҳир Расулзода аз минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб низ дидан кард. Тибқи иттилоъ ҳоло дар минтақа 10 корхона аз ҷумла ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Тоҷик Алмос, Кӯлоб Агросаноат, Кӯлоб Пласт, Растани Ино, Somon Trade, Саноат Сино, Тоҷик Агро Биофид, Точайна Байналмилал, Зафар Текстайл ва Фарм Кӯлоб фаъолият мекунанд. дар корхонаи Кӯлоб Агросаноат ки барои истеҳсоли равған, набот, коркард ва бандубасти намаки ошӣ пешбинӣ гардидааст, корҳои сохтмонӣ идома доранд. ҳамзамон бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди инфраструктураи минтақа дар ҳамкорӣ бо Вазорати нақлиёти Корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон ва шарикон аз Ҷумҳурии Корея корҳо дар самти таҳияи лоиҳаи асоснокунии техникӣ, иқтисодии бунёди маркази логистикӣ ва асоснокунии пешакии техникӣ иқтисодии сохтмони роҳи оҳан то минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб оғоз гардида бо маром идома дорад. Аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Корея барои ба анҷом расонидани корҳои лоиҳакашӣ то ин ҳол наздики 7 миллион сомонӣ кӯмаки бебозгашт ҷалб гардидааст. Бояд гуфт ки аз оғози фаъолият то кунун дар минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб бо назардошти ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 99 миллион сомонӣ сармоя ҷалб гардидааст. имрӯз даври якуми ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии кишвар оғоз гардид. бахши минтақавии маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара аз соли 2018 то ин ҷониб фаъолият мекунад ки дар ин бахш се ноҳияи ҷумҳурӣ Данғара, Темурмалик ва ноҳияи Балҷувон вобаста аст. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар ноҳияи Данғара имсол аз 53646 нафар хонандагон 2811 нафарашон хатмкунанда мебошанд ки барои дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ омодагӣ мебинанд. шурӯъ аз санаи 2 март даври асосӣ ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии кишвар оғоз шуд. масъулини бахши минтақавӣ дар ноҳияи Данғарабудаи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо омодагии хуб қабулу ба қайдгирии довталабонро шурӯъ намуданд. имсол шумораи хатмкунандагони синфҳои 11 2811 нафар ва синфҳои 9 4899 нафар мебошанд. با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ما در چنین شرایط‌های بسامسایی تحصیل علم نماییم. من کوشش میکنم که امتحان‌های مرکزی ملی تستی را با سر بلند سپارده از سزاوار نام دانشجو گردم. بخشی منطقوی مرکزی ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ناحیه دنغره از سال 2018 تا این جانب فعالیت میکند که در این بخش سه ناحیه جمهوری دنغره، تیمورملیک و ناحیه بلجوان وابسته است. نقطه به قیدگیری داوطلبان در ناحیه دنغره از 2 مارس تا 28 اپریل فعالیت میکند. در ناحیه تیمورملیک باشد از 1 تا 28 اپریل. از سبب کم بودن شماره ختم کنندگان در ناحیه بلجوان تنها نقطه سیار تشکیل کرده می شود که از سنه 10 تا 19 مارس فعالیت میکند. با داوطلبانی که خواهش اشتراک در این امتحان ها دارند توصیه داده می شود که هنگام با قیدگیری وابسته به انتخاب اختصاص های مؤسسه های تعلیمی مکان فرستادن دعوتنامه جابجاگذاری برتری انتخاب‌های مؤسسه‌های تعلیمی زبان و مکان اختصاص‌های مؤسسه‌های تعلیمی به خطاگی راه ندهند. پدر و مادران را ضرور است که از انتخاب فرزندانشان هنگام به قیدگیری وابسته به انتخاب اختصاص‌های مؤسسه‌های تعلیمی شکل و نمود تحصیل آگاهی کافی داشته باشند. زیرا آینده فرزندان شما از درست انتخاب کردن اختصاص‌های آنها نیز وابستگی دارد. در مجموع بخش منطقوی مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ناحیه دنغره امسال زیاده از 11490 نفر داوطلبان را از ناحیه‌های مذکور به قید خواهد گرفت که برای این شرایط امکانات فراهم میباشد. با ابتکار ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه جهت پرزور نمودن تأمین ترتیبات جمعیتی، بخطری و تأمین امنیت شهروندان، اینچنین بلند برداشتن ثمرناکی مبارزه بر ضد ظهورات نامطلوب و جنایتکاری، شعبچه سپیاری، کینولوژی، بتالیون خدمت دیدبانی و پیرهداری میلیسیای پایتخت تأسیس داده شده است که
ҳоло он фаъолияти намунавӣ дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорона мо. бо ибтикори роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе бо мақсади пурзур намудани таъмини тартиботи ҷамъиятӣ бехатарӣ ва амнияти шаҳрвандон инчунин баланд бардоштани самаранокии мубориза бар зидди зуҳуроти номатлубу ҷинояткорӣ шӯъбачаи сапёрии кинологии батальони хизмати дидбонию пайраҳадории милитсияи пойтахт таъсис дода шудааст. марҳила ба марҳила ин сохтор бо инфрасохтори зарурӣ аз ҷумла макони махсуси нигоҳубин ва парвариши сагҳои хизматӣ, шароити мусоиди корӣ барои ҳайати шахсӣ, техникаву таҷҳизоти муосири сапёрӣ ва бо беҳтарин сагҳои хизматӣ аз кишварҳои Белгия ва Германия таъмин гардидааст. қобили зикр аст ки дар мақомоти корҳои дохилӣ самти фаъолияти кинология ва сапёрӣ ҳамчун бахши муҳими таъмини амнияти ҷамъиятӣ ва пешгирии ҳолатҳои фавқулода ба шумор меравад. вазифаҳои асосии шӯъбачаи мазкур аз кофтуков ва дарёфти моддаҳои тарканда, воситаҳои нашадор, ошкор намудани яроқу аслиҳа, инчунин таъмини бехатарӣ ҳангоми баргузории чорабиниҳои муҳими сиёсӣ, фарҳангӣ ва ҷамъиятӣ иборат мебошанд. сагҳои махсус таълим дида барои ҷустуҷӯ ва муайян намудани маводи тарканда, воситаҳои нашадор, силоҳ ва дигар ашёи хатарнок истифода мешаванд. сагҳои хизматӣ инчунин дар раванди назорат ва патрул дар маҳалҳои ҷамъиятӣ ва дигар иншооти муҳим ба кормандони милитсияи пойтахт кӯмак мерасонанд. сапёрҳо вазифа доранд маводи тарканда ва минаҳоро ошкор намуда, онҳоро таҳлил ва безарар гардонанд. бо ин мақсад дар шӯъбачаи мазкур таҷҳизоти махсуси фосилавӣ идора шаванда, муоинаи моддаҳои тарканда ва дигар муҳимоти зарурӣ таъмин карда шудааст. кормандон ва мутахассисони шӯъбачаи мазкур бо истифода аз дастгоҳҳои махсус ва дар ҳамкорӣ бо сагҳои хизматӣ минтақаҳои эҳтимолан хатарнокро муоина карда барои ҳифзи ҷони шаҳрвандон чораҳои зарурии амниятӣ меандешанд. сапёрҳо маводи таркандаро бо риояи қатъии қоидаҳои бехатарӣ безарар намуда аз эҳтимоли таркиш ва зарарҳои ҳаҷман калон пешгирӣ менамоянд. қобили зикр аст фаъолияти самараноки шӯъбачаи кинологӣ ва сапёрӣ ба ошкорнамоии саривақтии кирдорҳои ҷиноятӣ, таҳкими амнияти ҷамъиятӣ ва баланд гардидани эътимоди шаҳрвандон нисбат ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мусоидат менамояд. шӯъбачаи мазкур бо тартиби навбатдории шабонарӯзӣ фаъолият намуда, ҳайати шахсии он дар ҳар вақти шабонарӯз барои иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва вокуниши фаврӣ ба ҳолатҳои эҳтимолии хатарнок омода мебошанд. дар шароити кунунӣ ҷиҳати саривақт анҷом додани шудгору кишт, ба даст овардани ҳосили фаровони зироати кишоварзӣ, кам намудани меҳнати дастии инсон ва беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо аз сатҳи омодагии техникаҳои кишоварзӣ ба корҳои саҳроӣ вобастагии калон дорад. бо дар назар дошти ин масъала дар ноҳияи Зафаробод техникаҳои кишоварзӣ ба хати тайёр гузошта шуд. гузориш дар ин хусус. ҳамасола қабл аз оғози мавсими нави кишти саҳроӣ сатҳи омодабошии техникаҳои кишоварзӣ мавриди санҷиш қарор мегиранд ки дар он деҳқонон ва хоҷагидорон техникаҳои мухталифи соҳаро аз рангубор ва таъмири хушсифат мебароранд. бо ин мақсад имрӯз деҳқонону механизаторон ва кишоварзони зафарманди ноҳияи Зафаробод наздики 600 адад техникаҳои гуногуни кишоварзиро аз қабили тракторҳои шудгоркунанда, техникаҳои байниқаторӣ, дорупошакҳо, тухмипошакҳои пахта, ғалла, арзан, сияҳдона ва дигар мошинолотро пас аз таъмири комил ва рангубор пешниҳоди аъзои гурӯҳи корӣ гардониданд. Зафаробод яке аз ноҳияҳои калонтарини ба соҳаи кишоварзӣ нигаронидашудаи мамлакати биҳиштосои Тоҷикистон маҳсуб ёфта, пахтакорию парвариши пахта яке аз соҳаи даромаднок ва содиротии минтақаи Мирзочӯли тоҷик маҳсуб меёбад, зеро беш аз 90% маҳсулоти саноатии ноҳия аз истеҳсоли пахтаи хушсифат вобастагии калон дорад. тибқи иттилоъ имсол дар ноҳия дурнамои кишти пунбадона дар масоҳати 14730 гектар гузаронида мешавад. аз ин лиҳоз имрӯз хоҷагидорон ва кишоварзони ноҳия зиёда аз 100 адад тухмипошакҳои пахтаро аз таъмири хушсифат бароварда дар хатти омодабош қарор доданд. имсол низ хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ техникави мошинотҳои кишоварзиро ба хатти тайёр гузошта азм доранд ки ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлолии давлати ҷумҳурии Тоҷикистон
به نتیجه های بلند مهنت نائل گردند. اسنای شناسایی از حالت آماده‌باشی تکنیک‌های کشاورزی، مسئولین وابسته به وسعت کارها در سمت ساحه کشاورزی و مقصدناک استفاده کردن زمین، با صفت گذرانیدن شودگار و کشتی زراعت‌ها، دسترس کردن تکنیک‌های کشاورزی توسط لیزینگی با نظرداشت امتیازهای پیش‌بینی شده، استفاده تخمی‌های اعلی صفت و آگروخیمیکات‌ها، بیشتر نمودن کشتی زیر پلیانکه زراعت‌های کشاورزی از جمله پخته به کشاورزان و مکانیزاتوران توصیه‌ها دادند. در فرجام یک قطار فعالان و مکانیزاتوران با سپاسنامه و تحفه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ظفرآباد قدردانی کرده شدند. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар маъракаи ниҳолшинонӣ идома дорад. чунин тадбирҳои сабзкорӣ аз ҷониби вазорату идораҳои дахлдор дар талу тебаҳои ноҳияи рӯдакӣ амалӣ гардид. гузориш дар ин хусус. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба раванди татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 муассир нақш мегузорад. ҳайати кормандони агентӣ дар мавсими нави ниҳолшинонӣ дар маҷмӯъ 7500 ниҳолу дарахти ороишиву сояафкан шинониданд. طبق برنامه مذکور باید در حدود کشور در این مهلت حدود 2 میلیارد نهال شنانده شود. همچنین در دایره برنامه مذکور نقشه عمل سالهای 2025-2027 قبول تصدیق کرده است که در دایره آن مقامات агентӣ نیز اشتراک نمودند و در سبز و خرم گردانیدن وطن سهم خود را گذاشته ایستادند. ин тадбири муҳими экологӣ ин навбат дар мавзеи ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи рӯдакӣ сурат гирифт. дар шӯрабинӣ роҳбарият ва кормандони агентӣ фаъолона ширкат варзида ниҳолу дарахтони гуногуни ороишӣ ва мевадиҳандаро бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ва тавсияҳои мутахассисон шинониданд. ин иқдом на танҳо барои зебо гардонидани муҳити зист, балки ҷиҳати беҳтар намудани вазъи экологӣ ва таъмини ҳавои тоза заминаи мусоид фароҳам меоварад. бо мақсади таъмин намудани рушду номӯи босамари ниҳолҳо ва истифодаи сарфакоронаи об дар мавзеи интихобшуда низоми обёрии қатрагӣ насб гардида зарфҳои махсус барои захира ва нигаҳдории об ҷой дода шудааст. ҳамзамон барои ҳифзи ниҳолҳои ҷавон аз таъсири омилҳои беруна тамоми ҳудуд бо симхор иҳота карда шудааст. танҳо дар соли 2025 аз ҷониби агентӣ зиёда аз 20 000 бех ниҳол шинонида шудааст. ин тадбирҳо далели равшани таваҷҷӯҳи сохторҳои давлатӣ ба ҳифзи муҳити зист ва сарсабзу хуррам гардонидани тоҷикистони азиз мебошад. мавзеи хоҷабулбулони ҷамоати деҳоти эсанбои ноҳияи рӯдакӣ. ин мавзеъ ки қаблан ҳамчун чарогоҳ ва ё қисман чун замини бекорхобида ба назар мерасид, акнун ба манзараи дилфиреб табдил дода мешавад. кормандони агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо сокинони маҳал 20 000 бех ниҳоли бодом ва 10 000 бех ниҳоли хуҷ мешинонанд. қаблан хоки иқлим ин мавзеъ омӯхта шуда, бештар ба зиёд намудани бодому хушзор пешбинӣ шудааст. танҳо дар рӯзи якуми ниҳолшинонӣ зиёда аз 5000 бех ниҳолҳо шинонида шуд. иқдоми мазкур дар доираи барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 пешбинӣ гардида ба пешгирии эрозияи хок ва ғанӣ гардонидани захираҳои ҷангал мусоидат менамояд. агентии хоҷагии ҷангал назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар ноҳияи рӯдакӣ дар ҷамоати эсанбой мавзеи хоҷабулбулон дар майдони 30 гектар замин ба миқдори 30 000 бех ниҳол аз қабили хуҷ бодом шинонда шуда истодааст ки ин маъракаи ниҳолшинонӣ дар дигар муассисаҳои давлатии хоҷагии ҷангали шаҳр ноҳияи ҷумҳурӣ бахшида ба барномаи рушди соҳаи ҷангал рафта истодааст. бо истифода аз рӯзҳои мусоид ниҳолшинонӣ дар ин мавзеъ идома ёфта, ниҳолҳо дар асоси маслиҳати мутахассисон мувофиқ ба қоидаҳои агротехникӣ шинонида мешавад. ин омил дар оянда имкон фароҳам меорад ки дарахтони навшинонидашуда нашунамои хуб ёбанду хушк нашаванд. шинонидаи ниҳол аз ҷониби муассисаҳои хоҷагии ҷангал минбаъд низ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар идома меёбад. тадбири мазкур ба беҳдоштии вазъи экологияи ҷумҳурӣ, пешгирии таъсири номатлуби тағйирёбии иқлим ва муҳайё намудани шароити мусоиди зисти аҳолӣ мусоидат менамояд. дар шароити рушди босуръати ҷомеа омӯзиши касбу ҳунар дар муассисаҳои таълимӣ ба яке аз омилҳои муҳими тарбияи насли соҳибмаҳорат табдил ёфтааст. таваҷҷӯҳ ба ҳунаромӯзии наврасон ба хусус духтарон на танҳо эҳёи анъанаҳои миллӣ, балки заминаи омодагӣ ба зиндагии мустақил ва фаъолияти самараноки меҳнатӣ маҳсуб меёбад. гузориш аз ноҳияи кушониён.
дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 14 ноҳияи кушониён дар баробари татбиқи барномаҳои таълимӣ ба масъалаи касбу ҳунаромӯзии хонандагон бахусус духтарон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. бо ин мақсад дар назди муассиса синфхонаи махсуси таълими меҳнат фаъолият дошта барои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла дузандагӣ тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. дар ин ҷо хонандагон на танҳо нозукиҳои касбро меомӯзанд, балки малакаҳои эҷодӣ ва завқи зебоипарастии худро низ ташаккул медиҳанд. маҳфили дузандагони наврас таҳти роҳбарии омӯзгори соҳибтаҷриба ҷамолбӣ қаюмзода амал намуда хонандагонро ба азхудкунии ҳунарҳои миллӣ ҷалб мекунад. ба гуфтаи омӯзгор, омӯзиши касбу ҳунар барои наврасон имконият фароҳам меоварад ки дар оянда соҳиби пешаи дӯстдошта гардида дар бозори меҳнат мавқеи устувор пайдо намоянд. дар зиндагии ҳунар беҳад манфиати бисёр мерасонад. ҳам ёрдам оилада мешавад, ҳам инсон ба қадр мешавад. аз рӯи ҳунармандимон чанд давлатҳо рафтагим, чанд озмунҳо гузаштагим. зимни машғулиятҳо ба хонандагон усулҳои буридан, таҳрезӣ ва духтани либосҳои миллӣ ва муосир омӯзонида шуда таваҷҷӯҳи онҳо ба меҳнати эҷодӣ бештар мегардад. муаллима таъкид менамояд ки шахси соҳибҳунар дар ҳама давру замон соҳибэҳтиром буда ҳунар метавонад манбаи даромад ва заминаи зиндагии шоиста гардад. мо аз муаллимаи худ қаюмова ҷамолбӣ хеле миннатдор ҳастем ки ба мо нозикиҳои яъне ҳунармандиро меомӯзонад. мо ба духтани либосҳо, чаканҳо, тоқи дузӣ ва сохтани чизҳои ҳунармандӣ машғул мешавем. қобили зикр аст ки дар синфхонаи таълими меҳнат тамоми имконияти зарурӣ, таҷҳизоти дузандагӣ, маводи корӣ ва муҳими омӯзишии мусоид муҳайё мебошад. ман аз хурдӣ ба ҳунари гулдузӣ хеле завқу шавқ дорам ва аз муаллима хеле миннатдорам ки ин ҳунарҳоро ба мо нишон медиҳад. мо ҳамаи ин ҳунарҳоро аз худ кардаем ва мехоҳем дар оянда ба дигарҳоям ин касбҳои худамонро нишон диҳем. ба иттилои масъулин маҳсули аъзоёни маҳфил мунтазам дар озмунҳо, намоишгоҳҳои идона ва чорабиниҳои фарҳангӣ ба тамошо гузошта мешавад. инчунин фурӯши баъзе маҳсулот ба дастгирии фаъолияти синфхонаи таълими меҳнат мусоидат намуда барои рушди минбаъдаи ҳунаромӯзӣ замина фароҳам меорад. муддати 2 сол аст ки дар ҳамин синфи меҳнат бо муаллима қаюмова ҷамолбӣ дарсҳои меҳнат мегузаронем ва мо ба дарсҳои муаллима хеле шавқи зиёд дорем ва мехоҳам ба монанди муаллима тамоми ҳунарҳояшонро аз худ кунанд, ба монанди тоқидузӣ, шеъроздузӣ, порчадузӣ. коршиносон таъкид менамоянд ки рушди таълими касбӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёна яке аз роҳҳои муҳими омодасозии ҷавонон ба зиндагии мустақил ва баланд бардоштани сатҳи шуғли аҳолӣ ба шумор меравад. аз ин рӯ роҳандозии чунин синфхонаҳои ҳунаромӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ қадами муҳим дар самти тарбияи насли соҳибкасбу эҷодкор арзёбӣ мегардад. либоси миллӣ ҳамчун рамзи ҳуввияти тоҷикон имрӯз на танҳо дар ҷашну маросим, балки дар зиндагии ҳаррӯза ҷойгоҳи хоса пайдо кардааст. дар шаҳри панҷакен ва ноҳияи ёвон низ таваҷҷӯҳ ба либоси миллӣ ҳамчун нишонаи худшиносӣ ва эҳтиром ба фарҳанги ниёгон рӯз ба рӯз меафзояд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар ноҳияи овон бахшида ба оғози фасли баҳор ва дар ҳошияи рӯзи модар бо иштироки масъулин ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳия, кормандони касбу кори гуногун, омӯзгорону хонандагон ва ҷавонону наврасони фаъол таҳти унвони тоҷикона мепӯшем раҳпаймоӣ баргузор гардид. тавре масъулин аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи овон таъкид доштанд, ҳадафи асосии баргузории ин иқдом таҳкими ҳисси худшиносии миллӣ, арҷгузорӣ ба фарҳангу анъанаҳои неки ниёгон, тарғиби либоси миллӣ ва баландбардоштани завқи зебоипарастии шаҳрвандон арзёбӣ мекардад. иштирокчиён бо либосҳои миллӣ аз ҷумла атласу адрас ва дигар намунаҳои ҳунари волои мардумӣ дар фазои идона ва дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ раҳпаймоӣ намуданд. зимни баргузории чорабинӣ таъкид гардид ки иқдоми тоҷикона мепӯшем ба эҳьё ва ҳифзи арзишҳои миллӣ, муаррифии фарҳанги ғании тоҷикон ва таҳкими ваҳдати ҷомеа мусоидат менамояд. иброз гардид ки ин гуна иқдомҳо дар замони ҷаҳонишавӣ барои ҳифзи асолати миллӣ ва муаррифии симои фарҳангии миллат аҳамияти хоса дорад.
راهپیمایی مذکور در فضای همدیگرفهمی، افتخار ملی و همبستگی شهروندان برگزار گردیده بار دیگر نشان داد که ساکنان ناحیه آوان به فرهنگ و سنت‌های ملی احترام خاص ظاهر می‌نمایند و در حفظ و رشد آنها سهمی فعال می‌گذارند. همزمان وابسته به فرارسی بهار نازنین و جشن مادر با اشتراک زنان و بانوان همایش‌های ناحیوی تحت عنوان بهار با حسنش تکانبخش آغاز حیاتی نو است و دختر دوام دهنده مکتب مادر برگزار گردید. در چاره‌بینی‌های مذکور از نقش سازنده زنان و بانوان در رشد جامعه، تحکیم پایه‌های دولتداری و تربیت نسل نورس یادآور گردیده، اینچنین وابسته به فصل بهار همچون رمز احیا، پاکی و نوسازی در فرهنگ ملی و جایگاه خاص آن در زندگی تاجیکان سخن گفته شد. تاکید گردید که زنان و مادران همچون نیروی پیشبرنده جامعه در پیشرفت ساحه‌های معارف، تندرستی، فرهنگ و دیگر بخش‌ها سهمی ارزنده گذاشته با زحمت و تلاش‌های پیوسته خود در آبادانی و شکوفایی دیار نقشی مؤثر دارند. همایش‌های مذکور با روحیه بلند و احساس افتخار از مقام و منزلت زن مادر در جامعه صاحب استقلال تاجیکستان به انجام رسیدند. لباس ملی یکی از عنصرهای مهم فرهنگ و تمدن هر یک ملت به شمار می رود. برای تاجیکان نیز لباس ملی نه تنها واسطه پوشش بلکه آینه تاریخ، جهانبینی، زیبایی پرستی و هویت ملی محسوب می یابد. در شرایط جهانی شوی، حفظ و ترغیب لباس ملی همچون رکن مهم خودشناسی ملی اهمیت بیشتر کسب می کند. در شهر بوستانی پنجکن که یکی از مرکزهای تاریخی و فرهنگی کشور محسوب می یابد، امروز نیز توجه به لباس ملی همچون جزء فرهنگ معنوی جامعه بیشتر شده است. ساکنان به خصوص بانوان و جوانان در جشن‌ها، مؤسسه‌های تعلیمی و حتی در روزگار معمولی بیشتر کرته‌های ملی و عنصرهای سنتی را استفاده می‌برند. در جمهوری تاجیکستان مسئله احیای ارزش‌های ملی از جمله ترغیب لباس ملی در محور سیاست فرهنگی دولت قرار دارد. با تشبث و دستگیری حکومت کشور توجه به سنت‌های ملی از جمله فرهنگ لباسپوشی سال به سال تقویت می‌یابد. لباس ملی تاجیکان دارای خصوصیت‌های خاص بوده وابسته به منطقه و شکل و نقش و رنگ گوناگون دارد. اطلس و ادرس، چکن، سوزن دوزی، توقی و جامه‌های ملی نمونه برجسته هنر مردمی میباشند. هر یک نقش و نگاری روی متا با طبیعت، زندگی و آرمان‌های مردم پیوند دارند. امروز میتوان گفت که لباس ملی نه تنها رمز زیبایی بلکه نشانه صلح و وحدت و پایندگی فرهنگ تاجیکان میباشد. حفظ و گرامی داشت آن ارجگذاری به تاریخ پرقناوت ملت است. با تکیه به سیاست فرهنگ پرورانه دولت، لباس ملی تدریجاً جایگاه استوار خود را در جامعه پیدا کرده همچون نشان افتخار ملی معرفی می‌گردد. در کانادا بر اثر فرامدن ترما یک نفر به هلاکت رسیده، یک کسی دیگر جراحت‌های وزنین جسمانی برداشت. بر اثر ترکش در هندوستان باشد 20 نفر به هلاکت رسیده، 15 کس جراحت‌های وزنین جسمانی برداشتند. شرح این و دیگر خبرها از خارج کشور. در کانادا بر اثر فرامدن ترما یک نفر به هلاکت رسیده، یک کسی دیگر جراحت‌های وزنین جسمانی برداشت. حادثه در شهر کالگاری رخ داده است. برای جستجوی آنها خدمات حالت‌های فوق‌العاده با چرخبال فعالیت داشتند. طبق اطلاع مقامات محلی این حادثه هنگام لیژرانی به عمل آمده است. در نتیجه ترکیش در یکی از کارخانه‌های هندوستان 20 نفر به هلاکت رسیده، 15 نفر جراحت‌های وزنین جسمانی برداشتند. طبق اطلاع مقامات محلی در کارخانه تقریباً 35 کارمند کار می‌کردند. پس از ترکیش در آنجا سوختار سر زد. به جای حادثه کارمندان خدمات آتش‌نشانی حاضر شده سوختار را در مدت کوتاه خاموش کردند. آسیب دیدگان را به جای امن کوچانیدند. تفتیشات درباره این حادثه ادامه دارد. در پاتاگونیای آرژانتین عالمان اسکلت خردترین دینازورهای معروف جهان را پیدا نمودند. در آنجا 95 میلیون سال پیش نمودهای کلان به مانند 8 تن گیگاتونوزور و 70 تن آرژانتینوزور زندگی می‌کردند. کارشناسان این اسکلت خرد را آلنا نامگذاری کردند. وزن آن تقریباً 0.7 کیلوگرم میباشد. اسکلت خوب حفظ شده نشان می‌دهد که دینازور احتمالاً حیوانات خردترین را به مثل کلتاکلاس‌ها، مارها، شیرخوران و حیوانات بیستومره را شکار می‌کرد. پس از مرگ جسد او زود با تندوادی ریگ پر شده است که به محققان امکان داد که تحقیقات مفصلی میکروسکوپی استخوان‌ها را انجام دهند.
дар раванди ҷаҳонишавии варзиш ки он бо суръати баланд рушд мекунад, нақши мутахассисони касбӣ хеле муҳим аст. дар ин замина мураббиён низ ба омӯзиши доимӣ ҷалб мегарданд. дар шаҳри душанбе курси байналмилалии такмили ихтисос барои мураббиёни теннис роҳандозӣ гардид. гузориш дар ин хусус. шурӯъ аз 21 феврал дар шаҳри душанбе курсҳои байналмилалии такмили ихтисоси мураббиёни риштаи теннис ҷараён доранд. барномаи омӯзиши тибқи талаботи таълимии федератсияи байналмилалии теннис амалӣ шуда то 6 март идома меёбад. курсҳо бо tashabbusi муассисаи давлатии маркази такмили ихтисоси кормандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҳамкорӣ бо федератсияи байналмилалии теннис роҳандозӣ гардидааст. барои баргузории машғулиятҳо ду мутахассиси байналмилалӣ оид ба рушди теннис дар осиёи ҷанубӣ ва марказӣ ҷалб шуданд. машғулиятҳо ҳамарӯза дар ду қисм пагоҳӣ ва баъд аз нисфирӯзӣ дар қасри тенниси болокушодаи корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани тоҷикистон баргузор мешаванд. аз аввали сол мо дуюм курсас доир карда истодаем ва давоми сол боз ҳамин хел курсҳои байналмилалӣ 8 курси байналмилалӣ ва 4 семинари байналмилалӣ низ мо ба нақша гирифтагӣ ҳастем ва умедвор ҳастем ки дар сатҳи зарурӣ доир карда мешавад ва мо дуруст ҳам дарк мекунем ки имрӯз варзишро мо бояд аз даричаи илм аз даричаи таҷрибаи байналмилалӣ ворид шавем ва ба натиҷаҳои дилхоҳ бирасем. дар ҳамоиши таълимӣ беш аз 30 мураббии ватанӣ ва 3 мураббии хориҷӣ иштирок дошта дониш ва малакаи касбии худро такмил медиҳанд. барнома аз дарсҳои назариявӣ ва амалӣ иборат буда 14 рӯзи омӯзишӣ ва дар маҷмӯъ 126 соати академии рӯбарӯ инчунин бахши иловагии онлайниро дар бар мегирад. Мы уже охватили определенный материал, то есть мы охватили материал о том, что такое, как игроки умеют принимать решения, как они учатся принимать решения, на что обращать внимание в тренировочном процессе. Есть тренеры из Таджикистана, которые себя показывают очень хорошо. Есть тренеры из Таджикистана, которым, конечно, нужно работать над собой для того, чтобы они успешно сдали экзамены. Но в любом случае, то есть у нас еще впереди 10 дней. Будет огромный объем материала, потому что мы с утра до вечера практически здесь работаем. дар анҷоми курсҳо иштирокчиён аз санҷиш хоҳанд гузашт. ин иқдом ҳамчун қадами муҳим дар самти ҳамгироии низоми миллии омодасозии мураббиён ба фазои байналмилалии варзиш арзёбӣ гардида ҳамкориҳои байналмилалӣ дар оянда низ идома хоҳанд ёфт. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. наврӯз вақти нав, вақти меҳрубонӣ. фақат чанд сония ва маблағ ба наздикон мерасад. аз 20 феврал то 24 март ҳангоми интиқол аз 400 сомонӣ шумо иштирокчии иқдоми фасли нав шуда айди код мегиред ва